салому дуруд бар якатон шунавандагони азиз. қисса бисёр ҷолиб аст. хоҳиш мекунам то охир гӯш кунед. гармии ҳаво буд ки сангтароша нишаста бо машаққати зиёд сангпораҳоро майда мекард ва худ ба худ аз зиндагии худ менолед. мегуфт безор аз ин зиндагӣ шудам, то гай ин гуна машаққат. боз ин офтоби сӯзон бошад, майнаи сарамро об кардааст. кош ман ҳам мисли ин офтоб мебудам дар баландиҳои баланд. ба ҳар куҷое мехостам менигаристам, ба ҳар куҷое мехостам нур мепӯшидам. орзу карду сарашро хам карда ба кораш идома дод. дер боз нагузашта орзуи сангтарош амалӣ гашт, яъне ба офтоб табдил ёфт. хурсанду хушҳол гашт, чун ба ҳар куҷое мехост менигарист, ба ҳар куҷое мехост нур мепӯшид. вале хурсандиаш дер боз давом накард, чун абрҳо сари роҳашро гирифтанд. сангтарошон бошад қаҳраш омада гуфт: ин гуна бошад абрҳо пурқудраттар буданд, зеро нурҳои офтобро пешгирӣ карданд. кош ман ҳам мисли ин абр мебудам, ба ҳар куҷое мехостам мерафтам, ба ҳар куҷое мехостам борон мепӯшидам, чӣ гунае мехостам борон мепӯшидам. орзуи ин сангтарош боз амалӣ гашт. ӯ бо абр табдил ёфт, ҳар куҷое мехост мерафт, ҳар куҷое чӣ гунае мехост борон мепӯшид. хурсанду хушҳол буд. боз хурсандиаш дер давом накард, чун шамол омад, абрҳоро пароканда кард. сангтарошро бошад ғазабаш омада гуфт: ин гуна бошад дар табиат пурқудраттар шамол будааст. кош ман ҳам мисли ин шамол мебудам, гуфт. ва боз орзуи сангтарош амалӣ гашт. ӯ ба шамол табдил ёфт ва чӣ гунае мехост мевазид, гоҳ сахт, гоҳ фурам, ва аз хурсандӣ зиёд меболид, ба ҳар тарафе мехост мерафт. рӯзе бар деволе бармехӯрад, менигарад ки кӯҳ аст, девори сангин кӯҳ. вақте нигоҳ мекунад бузургиро мебинад. боз орзу мекунад ки чӣ қадар бузургӣ, кош ман ҳам мисли ин мебудам. сангтарош бошад ба кӯҳ табдил меёбад ва аз бузургии худ мефахрад, яъне аз баландӣ ба поён нигоҳ карда аз бузургии худ мефахрад ва мегӯяд: кист аз ман бузургтар? ин бузургиро бин, ин ҳашаматро бин. бо чунин фикрҳо хурсандиашро давом медиҳад. ногаҳон аз дарунаш садое мебарояд, яъне ҳис мекунад ки касе ӯро мекӯбад. вақте ба даруни худ назар мекунад, як сангтарош аст, яъне боз мегӯяд бузургтар ин сангтарош будааст. дӯстон, ба фикрам ҳама маънои ин қиссаро фаҳмед. яъне бисёр талаб макун ки ба камзор гардӣ. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон. дӯстон, ҳатман ба канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ намоед.